Салому алайкум, бародаро. Қурби асъор имрӯз: Алиф Бан 1000 рубл 124 сомону 70 дирам, Эсхата 1000 рубл 124 сомону 70 дирам, Спитамен Бан 1000 рубл 124 сомону 70 дирам, 100 доллар 1025 сомон, 100 евро 1160 сомон. Орион Бон 1000 рубл 124 сомону 70 дирам, 100 доллар 1030 сомон. Коммерс Бонк 1000 рубл 125 сомон, Хумо 1000 рубл 126 сомону 70 дирам, Душанбе Сити 1000 рубл 127 сомон, 100 доллар 1030 сомон. Перевод ба картаи Амонатбонк 1000 рубл 125 сомону 80 дирам. Бародарои азиз, шерои нар, ҳатман дар канали мо обуна шавед, лайк монед, подписаться кунед ва фикротонро нависед. Мо ҳам ҳаракат мекунем, ки боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаши шумо гардонем. Раҳмат барои дастгиритон, ки ин қадар каналро дастгирӣ мекунед.